Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компания мо барои шумо. Компания мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминнат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминнат. Хуш омадем, бародаро. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои арзон ва дастрас пешкаш мекунам. Пеш аз видео сар кардан, бародаро, дар канал подписаться кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва фикрҳои худтонро ҳатман дар таги комментария нависед. Ман ҷавоб мегӯм дар ҳамаи комментариҳои шумо. Видеоро тамошо мекунем ва лайка фаромӯш намекунем. Рафтем. Opel Hatchback соли барорӣ 6995, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошини дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 23 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 985 15 19 71, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Astra J соли бароришаш 2000 сол, мотори 1.8, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 34 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 884 44 44 80, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Daewoo Lacetti соли бароришаш 2005 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 27 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 501 20 99 99, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. BMW тройкаи фурӯшӣ соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 34 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 988 06 64 63, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Opel Astra J соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 33 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 915 77 77 94, номерои Тоҷикистонаш. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникия, метавонед занг занед. Opel Duty фурӯшӣ соли бароришаш 1995, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 19 000 сомонӣ, номерош барои занг задан 935 64 64 58, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Трактор МЦ соли бароришаш 2017 сол, нархаш 310 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 918 70 48 08. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Opel Zafira соли бароришаш 1999, мотор 1.8, коробка автомат, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 40 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 919 40 99 55, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд. ВАЗ 2115 соли бароришаш 2007 сол, коробка механик. бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 14 000 сомонӣ ё ин ки алиш мешавад ба ягон мошин. Номерош барои занг задан плюс 992 934 26 26, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникия, метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Smart Fortwo, соли бароришаш 2002 сол, мотор 07, коробка автомат, бензини холӣ, нархаш 25 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 928 43 42, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Мерседес Бенси фурӯшӣ, соли бароришаш 2007 сол, мотори 1.8, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 50 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 902 01 90 90, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонед занг занед. Мерседес Компрессор, соли бароришаш 2002 сол, мотор д, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор, нархаш 40 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 917 16 75, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Аввало салом арз мекунем ба тамоми тамошобинони Ютуб, ёру бародарон, апаву хоҳарон. Дӯстои азиз, чӣ хеле ки медонем, маем Ҷаҳонгир, ҳамин суратамонро ки шиносен, бывший администратори Восточный музыка. Рости гап, як камтарак мушкилӣ баромад, канала ба як бародармон фурӯхтем. Некин ваям бародари худмон, ваям ҳамат мешиносен. Чӣ хеле ки боша, канал ҳамон хел пеш рафтестай, ҳамон канал да мистен. Ана ма дар инаи канали навом, Ҷоник Тубе. Агар дӯстон кадоме ки хоҳиш дошта боша, кадоме аз души қатимо мехоҳад боша, марҳамат, ҳамата даъват мекунам ба шабакаи нави ма, Ҷоник Тубе. Таги видеозда ссылка ш монда мешавад. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон, ҳамата интизорум, дӯстон.